Дӯстони азиз, дар ин ҷо яке аз беҳтарин чойхонае мебошад, ки дар шаҳри Екатеринбург дар чорум ошиёнаи Пассаж аст ба ном чойхона Плов. Дар ин ҷо мебинем, мо расмгирӣ мекунем. Вақте ки расмгирӣ кардем, расмгирӣ кунем, аллакай урусҳо ҳамроҳи мо омадан расм мегиранд. Расм мегиранд, ҳамроҳи мо расм мегиранд, то ки мо тоқӣ дорем. Мана тоқие ки дидесед дар сари ин акоб. Акои тоқӣ шуморо мебинанд, омадан сурат мегиранд. Конечно. Беҳтарин тоқиам, беҳтарин мана бинед, чӣ қадар урусҳо аллакай дида ҳайрон мемонанд. Чӣ хутам симпатичный акоб. Нишостама нав сарма пас кардагим, инами акай самбо намегуфагам, сари ман инами қадар буд, инами акай самбо мара маҷбур кард ки ман бирам сарма пас кунам, ки мо ки даида сарта пас кунӣ хинакит мезанам. Сармот мезанад. Акои намегирад даст. Ако рафт. Ана бародарони азиз, акнун инҷоро ки дида бошем, пас акнун боз давом метем сайри гашмо ба шаҳри Екатеринбург ҳамроҳи ин ду бародар. Мегардем дӯстони азиз, инҳоро ба пуррагии ин шаҳрро нишон медиҳам ва хоҳиш дошта бошем шумо марҳамат занг занед, нависед, ман шуморо ба ҷойҳое мебарам, ки шумо дар ҳаёттон рафтагӣ шояд набошед ва орзу ҳам надошта бошед ки дар он бошед. Дар вақте ки рафта тамошо мекунем, дар он ҷо меравед, акай орзуи шумо пайдо мешавад, ки шаҳри Екатеринбург, на танҳо шаҳри Екатеринбург, балки дигар шаҳрҳоро ҳам намехел гашта тамошо кунем. Саман аве чӣ хел шуд? Сайру гашта беҳтарин зебо шуд, беҳтарин хушёи зиндагӣ, беҳтарин ва беҳтарин ҳол. Зинда бош дӯстам. На танҳо Самад Алиев, балки шумо ҳам метавонед ҳамроҳи мо сайру гашт дар шаҳри Екатеринбург. Дӯстони азиз, ҳозирашда мо метавонем танҳо дар шаҳри Екатеринбург шуморо сайру гашт тамошо барем. Дар солҳои оянда мо кӯшиш мекунем, ки ба тамоми шаҳрҳои Россия шуморо худи туро сайру гашт тамошо барем.